Ассалому алайкум ба ҳама бинандагони канали Абдуллотиҷӣ, ҳама нафарҳое ки ҳама вақт тамошо мекунед, дастгирӣ мекунед, комментариҳои хуб менависед ва бовар карда билет мехарем. Аэропорт омадед ва дар қарор дорем. Дар ҷони як хелдон задем ай видео кунира ва рости мақсади видео мо чиай? Чанд кашид ҳеч ка таъриф мо накарда буд, бо бародар дар билет гирифтем, гуфтем қа таъриф мумкин. Гап нестай барои ҳамаш, чун ҳама вақта номером дар инҷа мемонумша барои билет. Занг мезане ай ки ҷой ба ки ҷой боша, иншалло ҳаракат мекунем ки бигирем. Баъзан ҳолатҳое мешавад ки успед намекунем, лекин ҳамдигар фаҳмӣ ки хай шуморо фаҳме ки мисол баъзеҳош бисёр гап мезананд, баъзеҳош мақсад зайнитем мешава ва аэропорт омадед ва гуфтум намедонум аэропорт омадед ва даем и акара мепурсем. И акара ҳозир ма ютуба ям мекунам во хела пеш рӯӣ карда будем, бо қадиш видео карда будем, як сол пеш буд намедонум ё чанд қа пеш буд видео карда будем. Агар биём мемонум ва билетиш гирифтагием, бо худш як гап мезана. Ассалому алайкум. Салому алайкум бародаром, подписчикони ака Абдуллотиҷӣ. Хайс бачаи хубай, мақсад метунен дар ин бачаак билет бигирен. Бе ташвиш. Ҳозир регистратсия гузашти ака. Пасадишин тая нишон мети ака. Бахшиш ё дохтиша ҳозир. Ина гузаштем чира? Дамадед ва клуб. Дамадед ва клуб. Билета чанд қа харида будем ака? 6800. 6800 хай хела пеш харида будем. Ҳозир ҳам бо арзон шудеста билето. Бо ина мошиноро барои перестикат кунӣ сар додагиам. Самолётам арзон каеста кам ки мерава, билет арзон мешава. Хай бачаи боварино кай мақсад бидроин подписатсия кунен, дастгирӣ кунен ин видео. Ами бачаи ганда нест, любое время зангш мезанем, бечора телефонро мебардорад, чи хизмат мекунам. Дар дунё ҳам хизмат мешавад. Дига айда хубаш. Просто ҳамин дар видео лайк муне ки мардум бина, мақсад буга ки ҳамин ин мода як чида история кунен, як каси дига мебина, меган ку ҳамин бо чикор мекунӣ намекунӣ, меган коре ки ба чеҳраи хуб бишиносата. Хай мо ҳам барои ҳамин ҳаракат мекунем. Проверка чӣ буд ака? Нормал як соза оли 100%. 100% баъзеҳоша президентиям, баъзеҳоша не. Хай дунё ми як тов мехра меқапад нахра. Я муомила мекунӣ мери. Хай ин ака я дастгириш кунем, иншалло хуб мешавад. Диди ака хушрӯ биём гуфта кожинка мепушум, арақ кардам уже наху бароям дастгирӣ накунам. Гап нест. Бале, боқи паноҳи Аллоҳ сарбаланд хонаобод боше. ҳаракат мекунем ки дар аэропорт Шереметова бисёр бародаро хоҳиш кардагиам. Гуфтем гапо айчо пайдошам. Иншалло ҳаракат мекунем дар Шереметова рам видео кунем, гап нест.